салому дуруди бе поёни сури шумо бинандагони азизу арҷуманд. Ин барномаи хабар барои ту аст. Бо шумо чун ҳар вақт ман Солеҳ Нуралиев ҳастам ва инак чанд хабари муҳими ин ҳафта. Инак рафтем. дафтари матбуоти Созмони Милали Муттаҳид хабар додааст ки шумораи аҳолии замин рӯзи 15 ноябр ба 8 миллиард нафар расидааст. дар ин хабар гуфта мешавад ки барои 1 миллиард нафар афзудани аҳолии кураи замин 12 сол лозим омад. дар ҳамин ҳол тибқи пешгӯиҳо аҳолии замин то соли 2030 ба 8.5 миллиард нафар ва то соли 2080 ба 10.4 миллиард нафар мерасад. зикр мешавад ки дар 200 соли охир шумораи одамон дар замин 8 баробар афзудааст. агар дар аввали солҳои 1900 дар сайёра 1.6 миллиард нафар зиндагӣ мекард, дар ибтидои солҳои 2000 шумораи аҳолӣ ба 6 миллиард ва дар соли 2011 ба 7 миллиард нафар расид. далели афзоиши босуръати аҳолӣ дар рушди тиб, дастовардҳо дар соҳаи беҳдошт, дастрасии бештар ба оби нӯшокӣ ва фарогирии васеъи ваксиназанӣ дониста мешавад. дар ин бора ҳавлатиҷи хабар нашр кардааст. як марди чинӣ ки дар лотарея 290 миллион юан яъне 146 миллиард рубл бурд кардааст, барои дарёфти ҷоиза дар либоси ҳаёлои зард омад. ғолиб худро ҷаноби Ли меномад ва иқрор шуд ки ин корро барои пинҳон шудан аз хонаводааш кардааст, менависад Hindustan Times. миллионер чекро гирифта гуфт: ман ба зану фарзандонам дар бораи ғалаба намуданам гап намезанам, яъне нагуфтам, зеро дар он сурат онҳо дар оянда сахт меҳнат кардан намехоҳанд. ин марди чинӣ аллакай як қисми маблағро барои хайрия сарф карда, ӯ ҳанӯз тасмим нагирифтааст ки боқимондаашро чӣ кор кунад. ҷаноби Ли чанд сол пай дар пай дар қуръакашӣ ширкат кард, аммо бори аввал вақт ба ӯ табассум кард. мард барои гирифтани 219 миллион шитофт ва ҳатто аз меҳмонхона берун нарафт, то ки чекро гум накунад. дар ин бора авистатиҷе хабар додааст. инак хабари варзишӣ. Томас Мюллер миёни Месси ва Роналдо якеро ҳамчун беҳтарин бозигари ҷаҳон эътироф кард. ҳамлагари бошгоҳи Бавария ва тими миллии Олмон Томас Мюллер миёни Леонел Месси ва Криштиано Роналдо якеро ҳамчун футболбози беҳтарини ҷаҳон эътироф кардааст. дар ин бора Билд хабар додааст. ман диққати худро ба Роналдо равона мекунам. ман дар муқобили Месси омори хуб дорам, аммо дар муқобили Роналдо он қадар хуб нест. ёдовар мешавем ки пас аз мусоҳибаи ҷангҷолӣ Роналдо ният дорад ки Манчестер Юнайтедро тарк кунад. дар ин бора Варзиш ТВ хабар додааст. бинандагони азизу арҷуманд, ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то барномаҳои оянда шоду пирӯз, хонободу тансиҳат бошед ва дар ин ҳаво саломатиро эҳтиёт кунед. хайр.